Салом дӯстони азизи ман, иншолло ки хубен. Ҳама каса хуш омадем ба канали мо. Навори имрӯзара тамошо кунед. Умед дорам ки дар шумо маъқул мешавад, дастгириҳотона фаромӯш накунед. Азизони дилам, ҳамаи шумо дар раҳмати Аллоҳ ки видеои динагина ин қадар суханои хуб нависонден, ин қадар насиҳату маслиҳатҳои хуб доден. Ай ҳаматон миннатдорам, ҳаматонро аз барои Аллоҳ дӯст медорам. ин қадар суханои хуб менависонен, чӣ хеле ки маро хирсанд мекунед. Худованд ҳамаи шуморо хирсанд кунад. Ман комментариҳоятонда ҷавоб надодам. Иншолло ки шав ҳамаи шуморо ман ҷавоб метавам. ҳамаша хондам. Ай ҳаматон бозам миннатдорам духтаро. Эҷада хушрӯчои ма килча пихтам 6 дона. Якташа шакаров кардам хӯрдам. Я параша бетидаву 5 таи дигаша ина видео кардам. Тамошо кунед азизони дилам. Беҳад килчааком хушрӯак омадан. Дастам ки хеле ай чанд рӯзаи нон мехарем. Рости гап ҳамин батону нони бозорӣ намефорам. Бохестам ба як даста килча кардам духтаро. Духтарои хушрӯи ман имрӯз шуморо ширкати нави Greenway-ро тавсия метиҳам ки анами апаҷон кор мекунад, мехоҳад шуморо ба кор даъват кунад. Рекламаро назгаронед духтаро. Касе ки дар ҳамин ширкатҳо якум шида кор мекунад, бовар кунед бурд мекунад. Ширкати Greenway расман дар Тоҷикистон фаъолияти худро оғоз кардак. Шумо метавонед ки бидроед дар ҳамин ширкати нав кор кунед. Беҳад маошҳои хуб дорад духтаро. Сертификати ҳалол дорад. ҳамаи маҳсулоташ ҳалолаи духтаро. Диплом дорад. Ба ҳамаи давлатҳои хориҷа билет дорад. равонтон мекунанд аз тарафи компания. Ва боз мошин падарка дорад. бо розыгрышҳо дорад духтаро. барои ҳамин қадар метавонед ки бидроен кор кунед. оли уқа одамо кор надромадагиянд. шумо аввал шида бидроен кор кунед. маошҳои хубу баланд бигирен. орзуҳои дилтона амалӣ кунед духтаро. ширкати Greenway беҳад духиёи хушрӯ дорад. оригиналанд духтаро. стойкиянд. ҳамаи чиза дорад. полотенса, рӯзгори хона, средства, тамоми чиза дорад духтаро. метавонед ки бахтона харидорӣ кунед ва боз кор кунед духтаро. ойлик бигирен. барои ҳам қадар ҳамин пашкаи мада бинависен. бо маълумоти бештар ай худаш бигирен. кор кунем. ман боварӣ дорам ки пушаймон намешавед духтаро. кори беҳтарин ай. анами апайра ки ман реклама кардастам. 2 моҳ пеш ман апай Марьямҷона реклама карда будам. ай рекламаи ман рафтагиай маоши хуб гирифтаст. мехоҳад шуморо ба кор даъват кунад духтаро. бо хубиш дар чие ки шумо бисёри бад одам намековен. хушрӯчои ман фақат якта дута одам меорен. тамом духтаро. фақат занҳо бинависонанд. хоҳиш мекунам. я пашка шавҳар дора, фарзанд дора. мардон нанависонен. танҳо занҳо. айноми канали ман салом расонед. беҳад хадаиҷа боша хушрӯчои ман навории самбусаро мондам. иам ай видеоҳои 3 сол пешинамай. ай влогҳои дигарем духтаро. тамошо кунед. ира шумо дидагӣ нестен. хостам ки монум тамошо кунед. беҳад як самбусаи бамазаи. ман худам чанд қашта ай самбуса тайёр кардагӣ нестам азизони дилам. ман дар он каналам урусӣ будак. хеле ҳама рецептоша менависондам. мақсад ки хушрӯ пеш набурдем магане оли чум чанқа подписчик шида буд. барои ҳам қадар ӯ видеоро гирифтам. дар ин партофтам ки шумо бубинед беҳтаринои ман ва фикрҳои худтонро дар комментария бинависен. ин рецепти самбусада хали маргарин дар корай. маска маргарин фарқиш нестай. сметана дар корай. камтарак об дар корай духтаро. разихитил дар корай. намак дар корай. орд нам хали маскара камтар об мекунем. сметана қатъи хали хамирша чӣ хеле кардастам ам хали бикунем духтарои хушрӯи ман. хамирша на сахти бад на сусти бад. анам хали мехелем духтарои хушрӯи ман. баъд чие аки видеои 3 сол пешай ман аяму чен нағз медидам да. видео кардана дӯст медоштам. мехостам ки хали видео снимат кунам. хали мутаассифона хай учен шаҳбача рашки бад мекард намемондак. хай ҳозир боша мемонад ки худам истифодааш мебарам. намихай духтаро. видеоро тамошо кунед. умед дорам ки дар шумо маъқул мешавад духтаро. ҳамин рӯз видео мепартом. баъд ягон рӯз як рӯзай 2 рӯзай дам бигирам ки 2 ҳафтае ки бе прерив ман видео партофтастам. видеоро тамошо мекунед. бисёриҳо менависанд ки чӣ меҳнат мекунӣ. меҳнат мекунӣ ба худо. сёнка мекунӣ. монтаж мекунӣ. звук запис мекунӣ. ҳамин меҳнатай вақт талаб мекунад. вақтат мерава. мисол агар ҳамун чиза
дар як тарелка бигирӣ просто реза кунӣ, а барои видео дар чанд чира олуда мекунӣ, ҳамаи ҳамин мисол вақт меравад. баъди кардан ҳамаи амуро мешӯӣ, правилна? барои он қадар меҳнатҳои моро қадр кунед, дастгириҳотонро фаромӯш накунед. ҳамаш ба хотири шумо видеоҳо. видеои чанд рӯз пешинарам касе тамошо кардагӣ нест, тамошо кунанд. канали нави мода подписатсия кунед. беҳад хирсанд мешавам духтаро. ана михей як рӯза ду рӯза истироҳат мекунам, баъдан бо видеоҳои хуб пухтупазҳои соз шумода навор мекунам духтаро. чӣ хеле дидестед? хеле зуволача мекунем. аллакай фаршма тайёр кардагим, тинук мекунем. иҷада ба перчатки мекардам духтаро. перчатки қатӣ мекардам. ҳозир боша мара намефора перчатки қатӣ кунам, перчатки қатӣ кор кунам, хеле чизо намефорам. барои хурдани худмон мекунам, намефорам ҳамин чиз. уҷада ҳамун вақтҳо духтаро видеои мара шавҳарам монтаж мекард, беҳад хушрӯ монтаж мекарда. хеле тамоми нозикиҳош қатӣ ва эффектҳош қатӣ ва чизош қатӣ. ҳозир ман худам монтаж мекунам, ранги ӯ када наметонам. чӣ хеле ки метонам он хеле мекунам духтаро. ина самсакона печондем. нам хеле баъд ӯ бо надписоша менавист ки дар рецептиш чӣ дар кора, чӣ дар кор нестай. ҳамаша менавист, мегӯм ку ба тамоми нозикиҳош канала чӣ мекарда, пеш мебурд. ман мегуфтам ҳамира мадаптема дар як моҳ канала пеш мебарам, не мегуфт. ҳозир на ки мара монда, ина канали ма пеш рафтага, ӯ 100 чанд дона подписчик дора ӯ канал. 200 100 чанда он хеле подписчик дора. нем хеле хушрӯчои ман. худованд шумоам дар ки ҷое бошен, соз бошен, хушбахт бошен, соҳиби фарзанд бошен, ҳеҷ вақт ғаму дарда набинен духтаро. дар иҷа боша қайчи фақат барои пухтупаз буди. қайчи болошанам хеле камтарак буридам, баъдан кунҷитиш кардам духтаро. иҷада мо дар хонаи очам месудем. очам набуд, ман хоҳарма нигоҳ мекардам. қатимон буд хоҳарам. дадам очам дамгирӣ рафта буданд Тоҷикистон. ҳама хеле духтаро. хонаи пешинашон будӣ. ҳозир аллакай хонаи нав шондан. мо дар мо хонаи пешинашон чанд 2 моҳ 3 моҳ ҳам хеле чанд қа зиндагӣ кардагием. хай аввал ки ёшак будем, мисол чӣ хеле хай зиндагии дигар хеле буд. очам мерафт Тоҷикистон, 1-3 моҳ қатӣ дадам намеомадам. баъд мара мегуфтанд ки биё қатӣ мардака дар хона бес, хоҳарта мактаб мерава, хоҳарта нигоҳ кун. ба мерафтам меистодам духтаро. Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Вкус-TV. мо имрӯз як хӯриш ба навор гирифтем. Узанак нишонте чӣ готовить кардем? Сегодня решила приготовить национальное блюдо. Оно легко готовится и очень вкусно. Подпишитесь, и чтобы не пропустить новые ролики. духтарои хушрӯи ман, дар иҷа боша ман хеле оши тупа тайёр кардам. тупакашак мегем, оши тупа мегем, ҳар кас ҳар чӣ мегӯяд. хело бо ҳамира отала мегуфтанд. мо оталаи брида дига хеле борикай отала мегем духтаро. хеле об, як харак чиз намак, як дуна тухм, орд хамеша мекунем духтаро. сахтакак баъдан тинукш мекунем. дӯстони азизи ман, каси каналам нав медроя, агар маъқул шид ҳатман подписатсия кунед. фикрҳои хуби худтонро дар комментария бинависен. касе каналу маъқул намешава, ҳеҷ гап не, просто бубуроен тамом духтаро. дӯстони азизи ман, лайк мондана фаромӯш накунен. ҳамаи видеои ман барои шумо чанд қа бисёр лайк бигирад, ман хурсанд мешавам. шумо да осоне, ман да приятни духтаро. бо ман мехоҳам ки ҳам қа тезтар шумо да видео кунам. иҷа духтаро оштупаи зирбакдор кардагием духтаро. ман худамам хеле оштупаи безирбака нағз мебинам. шавҳарам боша зирбакдора мехӯра, зирбакдора дӯст медорад. хай каси тайёр кардагӣ нестай, тайёр мекуна, иншолло ки маъқул мешава. каси тайёр кардагиай метона, бо мотиватсия мешава, мехеза мекуна, мехӯра. духтарои хушрӯи ман, шояд ки ягон кас бигӯяд видеои пешинара куҷо мепартоӣ, чӣ мепартоӣ. духтаро ин видеора дидагӣ нестен шумо. подписчикои ман тамоман дидагӣ нестан ин видеора. барои он қадар барои подписчикои мара ин видеои навай амира ман тайёр кардагием ку мехоҳам ки бибинанд. азбас ки дастами хеле ай ҳам қарӯз мисол сари ман намеомад ки ай ҳамун видеом бигирим партом. дасти ман хеле ки ҳастай бечора шавҳарам шавмия авқот тайёр мекунам, ман сёмка кардан наметонам.
барои ҳама қадар ман ай видеоҳои пешинаи худам тайёр кардагӣ ба дастҳои худам, на видеои дуздияй, на ягон чи канали худам тайёр кардагӣ ман ҳамво гирифтам, мондум ки шумо тамошо кунед корои кардагӣ 3 сол пеш кардагӣ мара духтаро. ана михай азизони дилам, намихай зуволаҳака тинук мекунем духтаро, баъдан мебиремша. Дастман иншолло хуб мешава, бо видеои нав мекунам духтаро. Дина чӣ кардам? Кулча кардам. Нони ҳамин батонам халич хали гуфтам намефорам духтаро. На нони бозорӣ мефорам, на батон мефорам, фақат кулча бихӯрам. Нуни обычнирам қай нағз намебинам, мефорам кулча бихӯрам. Бо ба дасти чапам ман кор карда наметавонам, хай ба я азоб ба дасти чапам чӣ кардам? Чин дора? Гирифтам кулча шӯридам духтаро. Ман ами хамира ҳамаи чира аяму аввали духтаракин ба я дастам мехелем духтаро. Намедонам чӣ баъда даста хелида наметавонам, фақат ба дасти ростне ки як рӯзе апа нависад ки хоҳарҷонам чалоота бигӣ бо хубай вақти хамир кунида. Ман да дасти чапам чала кардагим, да дасти ростам мисол фақат чалаи заксимай чала надорам дига, мисол да дасти ростам. Барои ҳам қадар ба я даст ки мехелам, да дастам чалаам боша ҳеҷ гап надора. Ана михай духтаро, ҷада золагмона тинук кардем, дохтем, салатакмона кардем, зирбакмонам тайёр шидагиай. Ана михай зирбак када болош мекунем. Зирбакмон фарш дора, карчка, чи сабзӣ, нахӯд. Баъд намихай да болош мемонем салатака. Бо лаззатак шид, авқотаки мо тайёр шид. Шуморам ҳатман тайёр кунем духтаро. ҷанавора ба охир мерасонам. Худо нигаҳбонтон бошад то видеоҳои оянда. Видеои охирона каси фаҳмид маъноша дар комментария бинависонед. Худо нигаҳбон то видеоҳои оянда. Канали Навда подписаться